Салом дӯстон. Инак хостем дар ин навбат андак бошад ҳам намоишро оиди омӯзиши Adobe Photoshop оғоз кунем ва барое ки ин намоишҳо муфид мешавад. Аввалаш барои онҳое ки ҳоло бо барномаи Photoshop шинос нестанд, лекин шунидаанд ки ин барнома барои графика хеле хуб мебошад. Инчунин барои онҳое ки оянда мехоҳанд дизайнер бошанд, суратҳои худро коркард кунанд. Албатта дар оянда онҳо касби дизайнериро интихоб кардаанд барои худ ва мехоҳанд ягоне аз соҳаҳои дизайнро аз худ карда бошанд. Инак оғоз мекунем, фотошопи худро гиром мекунем ва фотошопи мо аз серии Adobe CC ва вақте ки мо фотошопро фаъол месозем, аввалан барои мо кушода мешавад ана ин гуна гӯем попап барнома, яъне дар ин қисми барнома он файлҳое ки шумо истифода кардаед, яъне бо Photoshop бо ин файлҳо шумо кор карда будед, яъне агар ягон файли гӯем кори худро идома дода бошед, аз ин файлҳо истифода мекунед. Агар шумо кори нав оғоз кардан хоҳед, интихоб мекунем кнопкаи создать. Албатта ин боз вобаста аст аз оне ки фотошопи русӣ шумо истифода мекунед ё англисӣ. Албатта забонро иваз карданро мо ҳоло албатта дида мебароем ва кушода мешавад барои мо ин сохтани гӯем документ, яъне мо бояд интихоб кунем. Албатта метавонем инҷо номи файлро ҳозир гузорем ва баъдан гузошта метавонем интихоб кунем воҳиди ченаки худро, пиксел, дюйм, сантиметр, миллиметр, пункт ва пик мо истифода намебарем. Яъне барои чӣ мо пиксел истифода мебарем? Пиксел асосан пиксел ё дюйм, асосан пиксел ин барои веб-графикачиён хеле муфид хуб аст. Дюйм, сантиметр, миллиметр барои онҳое ки мехоҳанд гӯем чизи чопиро интихоб карда бошанд. Инчунин цветовой режим, яъне RGB, агар мо бо графикаи интернетӣ ё ин ки графикаи рақамӣ кор кунем ва SMIC барои чоп ва бандер истифода кунем, ки албатта мо инро дар оянда дида мебароем. Яъне фони мо, яъне варақа ё худ тахтае ки мо истифода мекунем бояд бо ранг бошад, яъне мисол ранги сафед, сиёҳ ё дигар ранг, ё ин ки холӣ беранг бошад. Барои мисол беранг интихоб мекунем ва мо бояд гӯем андозаи тахта ё худ варақаи худро нишон диҳем. Инҷа андозаҳои гӯем шаблони оварда шудааст, мисол барои сурат, барои чоп, графика, иллюстратсия, барои интернет, барои онҳое ки бо видео кор мекунанд, бо гӯем форматҳои гуногуни телефонӣ кор мекунанд, метавонед ҳама онро чикунем нишон дода бошем. Яъне мо интихоб мекунем барои сода шудан ширина висота барои мисол 1000 пиксел мемонем. Ва инҷо ҳаст монтажни области ё ин ки артборд. Мо ҳоло аз он интихоб намекунем. Барои чӣ? Инро албатта мо боз дар оянда дида мебароем. Интихоб мекунем создать ва кушода мешавад ана ин гӯем тахтаи кори мо. Ва дар оғоз мо бояд баъзе аз настройкаҳоро ҷӯр кунем, чун мехоҳем кори мо албатта гӯем ба компютер низ осон бошад. Барои ин мо метавонем дароем ба редактирование ва инҷо ҳаст пункти настройка ва инҷо пункти основные. Биёед якчанди онро дида мебароем. Палитра цветов, ин гӯем рангҳои Adobe ё Windows, мо Adobe мемонем. Дар қисми интерфейс шумо метавонед ранги барноматонро баланд карда бошед, мисол ранги баланд истифода кунед, ранги хокистарӣ, торик ва сиёҳ истифода кунед ва аз рӯи гӯем гуфти баъзе аз мутахассисон то кадом дараҷа ки мисол шумо ранги ториктарро интихоб кунем, ҳамон қадар ба чашмони мо гӯем чашмони мо камтар
монда мешаванд ва бо ранги сафед чашм тез монда мешавад. Ба ғайри ин мо интихоб кардем мисол ранги сиёҳ. асосро мо интихоб кардем ва ана акнун барои он ки мо корро идома диҳем, мо бояд бо ана ин менюҳо шинос шавем. Мо бояд бо ҳар яки ин кнопкаҳо шинос шавем. мисол мо ба пеши кнопка мебиёрем ва мо инҷо подсказка дорад ҳар яки кнопка. албатта мо ҳамаи онро бо вақти васеъ дида мебароем ва мо инҷо ҳаст қисми слойҳо, қисми кор бо текст ва қисми мокап, яъне хеле бисёр функсия ҳаст ки мо дар дарси оянда албатта дида мебароем. барои ин бояд бо ҳама як шарт мекунем ки ин видео бояд камай аз 100 намоиш ва 5-10 лайк гирифта бошад ки мо донем ки ин чиз барои шумо зарур аст ва онро идома диҳем. инак барори кор дӯстон, то намоишҳои оянда.